дар ҷомеа ҳамин гуна инсонҳоро пайдо кардан мумкин аст ки ба хонаи духтар мераванд, хосгорӣ мекунанд, лекин тӯйро баргузор намекунанд. солҳои дароз духтар интизор мешавад. ва ҳатто ҳамин гуна ҳолатҳо ҳам шудааст ки байни ҳамон домод ва арӯс, яъне домодшаванда ва арӯсшаванда баҳсҳо сар мезанад. чаро ин либосро пӯштӣ, чаро ин гуна накардӣ, чаро ба хонаи фалон нафар рафтӣ, чаро ба тӯй рафтӣ, чаро ба консерт рафтӣ. ва ҳатто шудааст ҳамин гуна ҳолатҳое ки ҳамин ҷавонҳо аз ҳам рафтаанд, пароканда шуданд, дигар тӯй намешавад. боз як одати бисёр ҳам бади мо он аст ки вақте кӯдак таваллуд мешавад, ӯро гаҳворабахш мекунанд. дигар он кӯдак орзу надорад, дигар он кӯдак наметавонад дӯст дорад, дигар он кӯдак наметавонад ки як зиндагии хуберо дар зеҳни худ сохта бошад. яъне ӯ банд аст, ӯ ҳеҷ чиро намедонад, лекин аллакай банд аст. шумо чӣ андеша доред ба ҳамин масъала?